имрӯз дар якҷоягӣ бо шумо мо афзалиятҳои боғҳои интенсивӣ ва қоидаҳои асосӣ бунёд кардани боғҳои замонавиро дар якҷоягӣ дида мебароем. мақсади асосии боғҳои замонавӣ, яъне ки боғҳои интенсивӣ ё ин ки суперинтенсивӣ, ин самаранок истифода бурдани замин, бардоштани ҳосилнокӣ ва сифати он мебошад. боғдории интенсивӣ усули тез ва баргардонидани маблағи сарфгардонидашуда, яъне ки ба бунёд кардани боғ сарф кардашуда, ин роҳи осонтарини ва тезтар баргардонидани маблағи сарфшуда барои бунёди боғ мебошад, ки аз дигар намуди боғҳо ино фарқ мекунад. дӯстони азиз, дар якҷоягӣ бо шумо мо афзалиятҳои бунёди боғҳои интенсивиро, яъне ки гуфта мегузарем. инҳо ба чӣ дохил мешавад? якум афзалияти боғҳои интенсив ё ин ки суперинтенсивӣ барвақт ба ҳосил даромадани дарахтон мебошад. чӣ хеле ки дар акс мебинед, дарахтон хеле хурдам ки бошад, яъне ки ҳаракат мекунад ки ҳосил тияд. чӣ хеле ки дар акс мебинед, мо ҳамин сол дар ноҳияи Спетамен дар ҷамоати Тағояк ба майдони 5.5 гектар боғи суперинтенсив бунёд кардем, ки дар давоми 6 моҳ ҳосили аввалини боғамонро ба даст овардем. ҳоло ки мо барои фаҳмидан буд, ин яъне ки таркибаш чӣ хел мешавад, рангаш чӣ хел мешавад, оё ҳамин нави ки мо овардем инҷо интихоб кардем, шинонидем, яъне ки ба ҳамон шароити мутобиқ ҳастем, ҳамонҳоро санҷидан буд, намуна монда будем ки чӣ хеле ки ҳосили фаровон дод. афзалияти дигаре ки дар боғи интенсивӣ ҳаст ва дар дигар боғҳо мушоҳида карда мешавад, ин серҳосил будани боғҳои интенсивӣ мебошад. айни ҳол дар аз рӯи маълумотҳои оморӣ мо дар вилояти Суғд 50,000 гектар боғҳои мевадиҳандаи донакдор дорем, ки ҳосилнокии миёнаи он 26,9 сентнер, яъне ки 27 ба ҳисоби миёна дар як гектар 26-27 сентнер мегирем. аз тухмакдорон бошад, яъне ки себу ноку дигар дарахтон бошад 26,9, инам қариб, яъне ки ҳосилнокиш ба ҳисоби миёна баробар аст ки 27 сентнер аз як гектар мегирем. боғҳои интенсивӣ ки мо бунёд мегирем чӣ қадар ҳосил метиҳад? ба он хотир ки зичи ниҳол дар як гектар сар мешавад аз 1000 то 3.5 то 5000 ҳаст, ин ба мо имконият медиҳад ки ҳосили фаровони боғро мо ба даст биёрем. чӣ хеле ки дар акс мебинед, ин натиҷаи шудагӣ ҳаст. дар Германия, Гизингейми Германия аз як гектари боғи себ 150 тонна себ мегирад. бибинед ҳосилнокӣ чӣ қадар аст, ҳосилнокии Германия чӣ хел аст. яъне ки мо вақте ки усулҳои инноватсионӣ, навъҳои беҳтарин ва қоидаҳои агротехникӣ риоя кунем, мо ҳам имконият дорем ки инқадар ҳосили баланди онро гирем. фақат дар инҷо навъҳои клонӣ ки дарахтҳое ки қатпасти ки серҳосил истифода мешавад, баландии он то 3 метр мешавад, ҳосили фаровон додааст. ва як мисоли дигаре ки мо соли 2018 дар Штатҳои Муттаҳидаи Амрико махсусан бо барномаи Кохране ки таҷрибаомӯзӣ карда будем, дар инҷо мо бо чашми худ шоҳиди он хол гаштем, ки аз як гектар деҳқонои калифорниягӣ 80-100 тонна ҳосил мегиранд. яъне ки иқлим, обу ҳаво, навъҳое ки дар инҷо истифода мешавад, айнан ба Тоҷикистон монанд аст. ин маъне он дорад ки мо имконият дорем ки ҳосили баланди боғҳои интенсивиро дар шароити Тоҷикистон низ ба даст биёрем. вақте ки мо боғҳои суперинтенсивӣ кардем, ҳатман системаи обёрии қатрагӣ истифода кардан дар кор аст, ки ин ба мо имконият медиҳад ки сарфаи об кунем. нуриҳои минералӣ ба воситаи обёрии қатрагӣ дода мешавад, яъне ки мо камтар метем ва дарахтҳои мо ҳангоме ки нурӣ ва об ҳама ҷо ба як хел ки тақсим ки шуд, новаст аст, баландӣ аст, пастӣ аст, дарахтон яъне ки баробар афзоиш ёфта ҳосили ба сифати баробар, яъне ки ба мо медиҳад. бинобар ҳамин хотир дар инҷо барои додани нуриҳои минералӣ қувваи иловагӣ талаб карда намешавад, обчӣ дар кор нест, яъне ки ҳамаш ба як системаи обёрии қатрагӣ ба иҷро расонида мешавад. бартарии дигаре ки дар инҷо оварда шудагӣ аст, баланд будани сифати мева дар боғҳои суперинтенсивӣ ё ин ки интенсивӣ. аз ҳисоби чӣ аст? аз ҳисобе ки ҳамаи корҳо, яъне ки обёрӣ, додани нуриҳои минералӣ, ҳамаш аз рӯи қоида, яъне ки ба воситаи обёрии қатрагӣ шуд, дарахтҳо як хел афзоиш меёбад, офтоб ба меваҳо як хел рӯшноӣ мекунад, аз ҳамин ҳисоб меваҳо як хел афзоиш меёбад. коркарди химиявӣ бар зидди зараррасонҳо низ он хотир ки онҳо борик аст, борики деволи борик ки ташкил мекунад, коркард ки кардем ҳаматарафа коркарди хуб гузаронида мешавад. бинобар ҳамин сабаб инҳоро
сифаташ нисбат ба боғҳое ки анъанавӣ ҳаст ё ин ки дигар намуди боғҳое ки мавҷуданд куллан фарқ мекунад. Ин ба мо имконият медиҳад ки яъне ки фурӯши онро ба нархи гарон гардад, даромади хуб ба даст биёрем. Мо бисёр мегӯем ки боғҳои интенсивӣ анъанавӣ умуман дар маҷмӯъ мардум як хело дуруст дарк намекунад ки намуди боғҳои интенсивӣ чӣ хел бошад. Дар ин ҷадвал ман шумо дар шакли оддӣ мефаҳмонам ки боғи анъанавӣ чи аст, интенсивӣ чи аст ва суперинтенсивӣ чи аст ва аломотҳои фарқкунандаи онҳо аз чӣ яъне ки фарқ мекунанд. Бубинед, дар инҷо сета намуди боғ оварда шудааст. Экстенсивӣ яъне ки боғҳои анъанавӣ ки мо то ҳозира яъне ки худамон барпо кардем, интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ки дар бораи он мо ҳозир афзалиятҳои онро яъне ки маърифӣ карда истодем. Якум фарқияте ки онҳо мекунанд аз рӯи талаботи ниҳол дар як гектар. Агар мо боғҳои экстенсивӣ яъне ки анъанавӣ ва 250 то 350 та кӯчат яъне ки ниҳоли дарахта истифода кунем, дар интенсивӣ 400 то 1500 та, аз суперинтенсивӣ 2000 то 3500 дона яъне ки ташкил мекунад ки дар инҷо фарқияти якумаш яъне ки аз зиёд будани миқдори ниҳолҳо дар як гектар мебошад. Фарқияти дигар ки новаса оне ки боғе ки мо дар бораш гуфта истодем интенсивӣ ва суперинтенсивӣ аз ҳисоби бунёд кардани он яъне ки маблағаш чӣ хел фарқ мекунад. Бубинед, боғҳои анъанавиро мо ба тақрибан 12 то 16 ҳазор сомонӣ ба як гектарша барпо кунем, агар интенсивӣ 20000 25000 сомонӣ яъне ки дар як гектар мо ба маблағи умумиро ташкил мекунад. Суперинтенсив бошад 100,000 то 180,000 сомонӣ дар як гектар яъне ки хароҷоти он дар маҷмӯъ ташкил мекунад. Лекин ба ҳосил даромадани он фарқ мекунад интенсивӣ ва суперинтенсивӣ. Ва фарқияти сеюме ки ҳаст дар инҷо муҳлати баровардани хароҷот. Чӣ хеле ки мо хароҷот кардем дар инҷо бароварданаш. Бубинед, муҳлати хароҷот дар боғҳои анъанавӣ мо агар дар давоми 13 то 10 сол яъне ки зиёд хароҷоти кардагиамонро баргардонем, агар дар интенсивӣ ва суперинтенсив 7-8 сол дар интенсивӣ, дар суперинтенсив бошад 5-6 сол пас, аллакай маблағҳои хароҷот кардагӣ худамонро мо пурра бозгардонда метавонем, ба он хотире ки риоя кардани қоидаҳои агротехникӣ ва дуруст барпо намудани боғҳои интенсивӣ мо ҳамон хароҷотҳои кардагии худамонро бозгардонда метавонем. Фарқияти дигаре ки дар инҷо оварда шудагиаст ҳосилнокӣ, яъне ки ба мо ҳосилнокӣ лозим аст. Мо боғпарварӣ мекунем, ҳосилнокӣ яъне ки манбаи асосии даромади мо мебошад. Бинобар ин сабаб ҳосилнокӣ миёна тонна дар як гектар. Бубинед, экстенсивӣ агар мо ҳосили аз 10 то 20 тонна аз як гектар гирем, дар интенсивӣ 20 то 30 тонна имконият дорем ки ҳосили фаровони дарахтони мевадиҳанро ба даст биёрем, махсусан себ. Суперинтенсив бошад 50, чӣ хеле ки пештара қайд кардам, 50 то 60 тонн дар шароити Тоҷикистон мо имконият дорем ки ҳосили фаровони боғҳои суперинтенсивро ба даст биёрем. Нишондоди охироне ки дар инҷо оварда шудагӣ аст, ин муҳлати истифодабарии сол, яъне ки мо чӣ қадар муҳлат истифода бурда метавонем. Боғҳои анъанавиро мо метавонем дар давоми 40-50 сол яъне ки мо истифода карда онро ҳосили фаровон яъне ки ҳосил гирифта метавонем. Лекин боғҳои интенсивӣ, суперинтенсивӣ дар давоми 25-30 сол. Суперинтенсив бошад боз ҳам кӯтоҳтар, яъне ки 20-25 сол аст. Мумкин шумо фикр мекунед ки ин солаш кам будааст, ин яъне ки ба мо оё лозим аст ё ки нест бунёд кардани чунин боғҳои гаронарзиш. Ҳоло он ки бозори талаботи ҷаҳонӣ ба мева ва сабзавот, махсусан ба дарахтони мевадиҳанда яъне ки меваи тару тоза сол то сол тағйир меёбад. Мо вақте ки як навро ки боғ бунёд кардем, сол то сол навъҳои нав ки пайдо шудан гирифт, яъне ки ба мо лозим аст ки боғҳои навро аз ҳисоби навъҳои нав бунёд кунем. Бинобар ин сабаб вақте ки мо 20-25 сол як боғро ки бунёд кардем, ҳосилашро гирифтем, аллакай дар давоми 20 то 30 сола навъҳои нав пайдо мешавад. Мо имконият дорем ки боғҳоро нест карда, яъне ки маблағҳоро аллакай 50-60 сол мо боз мегардонем. Ва 20 соли дигар агар 25 сол бошад, агар 20 соли дигар мо фақат даромад гирему, баъдан боғро нест карда, яъне ки нест карда ҷои он ба навъҳои перспективадора, яъне ки парвариш карда ҳосили навбатии худамонро гирифтан метавонем.
айни ҳол кадом намуди боғҳои интенсивӣ ё ин ки суперинтенсивӣ вуҷуд дорад. Дар шароити Тоҷикистон айни ҳол боғҳои интенсивӣ шафтолу, гелос, зардолу, себ вуҷуд дорад. Дар инҷо хеле ки ҳосили фаровони дарахтонро мебинем, инҷа намудҳои кулонӣ, яъне ки дарахтони меваҳдиҳанда оварда шудагӣ аст, яъне ки ҳосили фаровон, яъне ки ҳозир дар Тоҷикистон истеҳсоли ин кӯчат дар назар аст, худохоҳад мо ҳамина бароҳ мондани ҳастем. ғайр аз ин истеҳсоли кӯчатҳои, яъне ки такпайвандҳои худи бор истифода аз такпайвандҳои қадпас, истеҳсоли худи кӯчатҳои, яъне ки ниҳолҳои дарахтони мевадиҳандаи зардолу аз ҷониби соҳибкорон, олимон, махсусан Институти боғпарварӣ ва сабзавоткорӣ дар вилояти Суғд истеҳсоли он қисми машғул аст. Касе ки хоҳишманд бошад бо фармоиши махсус ин кӯчатҳоро ба даст овардан метавонад. қоидаҳои асосии боғпарварии замонавӣ. Мо пеш аз бунёд кардани боғ дар инҷа 8 қоидаҳои асосие ки ба бунёд кардани боғҳои замонавӣ бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳем. Аввал мо боға мекардем, ҳосила мегирифтем, мефурӯхтем. Лекин тақозои замон дигар шуд, ҳозир талаботи замон дигар шуд. Мо пеш аз бунёд кардани боғ мо чӣ мехоҳем, аввал ҳамаро донистан даркор аст. Баъд дар инҷо оварда шудагӣ аст, якта ба якта ман шунос мешавем. Якумаш муайян кардани самти боғпарварӣ. Ин чӣ маъне дорад? Боғе ки мо мекунем барои кадом самт аст? Барои коркарда аст ё ин ки барои тару тоза фурӯхтан аст, ё ин ки барои афшура аст, ё ин ки барои консентрант аст, ё ин ки барои хушк аст. Яъне ки вобаста ба ҳамин самти боғпарварӣ мо нав, такпайванд, минтақа ва дигар коромона интихоб карда баъдан боға бунёд мекунем. Ба он хотире ки аввал боға бунёд карда баъд маҳсулоти фурӯхтанро ҷойша намекӯбему, мо аввал муайян мекунем ки кадом самт мо ба, яъне ки даромаднактар аст. Аз рӯи ҳамин мо боға бояд бунёд кунем. Дуюмин қоидаи асосие ки аст, интихоби минтақа аст. Пеш аз бунёд кардани боғ ҳатман дар асоси маълумотҳои дақиқ мо бояд таҳлили хок кунем, иқлими минтақая омӯзем, баландӣ аз сатҳ бар чӣ қадар аст ва омӯхтан даркор аст. Ба он хотире ки мо боғе ки мекунем, мисол навъҳои себе ки ҳаст, бунёди умуман дар маҷмӯъ бунёди боғҳои себ аз 1000 метр аз сатҳи бар, яъне ки натиҷаи самараи беҳтарини навъҳои ё ки ҳосили себро ба даст оварда метавонем. ҳоло он ки мо агар баландӣ аз 1000 метр аз сатҳи бар агар мо ҳамина риоя накунем, аллакай мо наметавонем ҳосили хуби себи барои фурӯш, яъне ки ба даст оварда наметавонем. Бинобар ҳамин сабаб ҳатман аввал таҳлили хок кардан даркор. Таҳлили хок барои чӣ даркор аст? Барои такпайванд аст. Такпайванд мисол агар то 80 сантиметр хокамон агар ҳосилхез бошад, дигараш ҳосил, яъне ки ғизо надошта бошад, мо маҷбур мешавем ки дар инҷа мо такпайванди М9 истифода кунем. Ё ин ки омӯзиши иқлим. Мо донистамон даркор аст ки зимистони тӯлонӣ аст ё ки барвақт баҳори барвақти мумкин сардиҳои ногаҳонӣ шуданаш мумкин аст. Бинобар хотир 10 соли пешинаи обу ҳавои минтақае ки мо бунёди боғ мекунем, дар ҳамҷо омӯхтан даркор аст. Яъне ки якумаш омӯзиши маҳал обу ҳаво, баландӣ аз сатҳ ба дуюмаш таҳлили хок, сеюмаш иқлим, яъне ки минтақа дар давоми 10 сол чӣ хеле буд обу ҳавош, ҳамона пешакӣ омӯхта баъдан бунёди боғи кадомон даркор аст. Ба инҷа кадом минтақа ба мисол минтақаҳое ҳастаст ки фақат дарахтони тухмакдорон мешад, себ нағз мешад. Як хел минтақаи мисол вилояти Суғд асосан зардолу нағз мешад. Ҷое ки аст фақат ангур нағз мешад. Бинобар ҳамин сабаб вобаста ба минтақа бунёди боғ кардан тавсия дода мешавад. Ва сеюмине ки мо бояд, сеюмин қоидаи асосие ки ҳаст, интихоби навъи дарахтони мевадиҳанда, такпайванд ва гардолудкунандаҳои онҳо. Яъне ки навъе ки мо интихоб мекунем, якумаш бозоргир бошад, агар барои коркард бошад, аллакай барои афшура бошад, мо навъеро интихоб кунем ки дар таркибаш обаш зиёд бошад. Ё ин ки барои консентрат бошад, мо навъеро интихоб кунем ки моддаи хушка дар таркибаш бисёр бошад. Ё ин ки барои хушкмева бошад, аллакай бо дигар навъ интихоб мекунем. Яъне ки пеш аз интихоби навъ ҳамин сета параметрро бояд мо донистамон даркор. Вақти бунёд кардани боғ гардолудкунанда, интихоби гардолудкунанда мо аҳамият наметиҳем. Ин гардолудкунандаи, яъне ки гардолудкунандаи чӣ аст? Ин навъе ҳаст ки, яъне ки пеш аз
ҳамин наве ки мо шинондем, мисол агар pink lady бошад, нави себ pink lady ба истифода кардан мумкин аст golden delicious, яъне ки якташ наринав, якташ модина, яъне ки инаш гардолуд мекунад. Ба он хотире ки ҳосили фаровон ба даст биёрем бозам. Агар мо ҳангоми истифода накардани гардолуд кунанда ҳосили фаровон гирифта наметавонем. Ҳар чанд ки гулам бисёр кунад, гуламон агар гардолуд хуб нашавад, ҳосили фаровон гирифта наметавонем. Бибинетон, ҳар як кори ки мо карда истодем, ҳар якташ алоқамандӣ зиш дорад ба якдигар. Нақшаи бунёди боғам ҳамин хел аст. Вақте ки мо такпайванди М9 агар истифода кардем, ҳаракат мекунем ки 4 ба 1 шунда метавонем, 4 ба 2.5 шунда метавонем. Яъне ки нақшаи он аз рӯи такпайванд, намуди дарахт, кадом намуди боғ, яъне ки вобаста ба ҳамин нақшаи шундани бунёди боғ, яъне ки интихоб карда мешавад. Интихоби дурусти ниҳоли дарахтони мевадиҳанда. Вақте ки мо навам ёфтем, такпайвандша муайян кардем, анакун ҳаракат мекунем ки ҳамин нав дорои ҳамин такпайванди ба мо лозима ниҳоли стандартии хубро дар райф биёрем. ҳангоми интихоби ниҳол ҳаракат кардан дар кор ки решаҳои паҳлугӣ, яъне ки мо як решаҳош бисёр бошад, ин аллакай гирифтани он, сабзидани он давоми баъд аз шинонидан имконияти фароҳам медиҳад. ҳафтум қоидаи асосие ки барои бунёдӣ кардани боғҳои замонавӣ, ин дуруст шинонидани ниҳоли дарахтони мевадиҳанда. Яъне ки ҷои пайвандиш гур шуданаш дар кор нест, баъд аз шинонидан ғизои иловагӣ додан дар кор аст. Баъд аз шинонидан, яъне ки ғизо додан пас обу дигар маълумотое ки яъне ки дар инҷо вобаста ба агротехникаи он ҳаст, риоя кардан дар кор аст. ҳатман ин қоидаи асосӣ, як дигар чиз инҷо илова кардан мумкин аст. Қоидаи асосӣ ки боғҳои интенсив ё супер интенсив ҳангоми шинонидан гулҳои иловагӣ, яъне ки пайдо карданаш мумкин аст. ҳатман онро чина нест кардан дар кор аст. Ба он хотире ки вақте ки мо дар танаи мева, яки танаи дарахтои нав ниҳол, нав шинондагӣ агар гул монем, агар мева пайдо кунад, афзоиши онҳо боз медоранд. Яъне ки мо ҳамин сол мушоҳида кардем, ниҳолҳое ки дар танашон мева дошт, тамоман сабзидагӣ нест. Ба он хотире ки он моддаи ғизоие ки худи ба воситаи решаи растанӣ қабул мекунад, ҳамаш ба мева мераваду сабзиши онҳо бисёрам сус мешавад. Ба он хотир соли якум онҳоро чинда партофтан лозим аст. Нигоҳбинӣ, яъне ки қоидаи охирине ки ҳаст, ин таъмин кардани ҳосили фаровон ва афзоиши мӯътадили ниҳолҳо ба мо кӯмак мекунад. Ин нигоҳбини боғ дар давоми, яъне ки парвариш, шоҳбурии онро дуруст риоя кардан дар кор, ғизодиҳӣ, обёрӣ, мубориза бар зидди касалиҳо, ҳашаротҳои зараррасон, алафҳои бегона, ҷамоварии ҳосил, ҳамаш аз рӯи технологияи он риоя кардан дар кор аст. Ба он хотире ки бунёди боғҳои интенсивӣ, яъне ки самташ ҳар хел аст, аз они себ дигар хел мешавад, аз они зардолу дигар хел мешавад, аз они гелос дигар хел мешавад. Дар инҷо қоидаи асосие ки барои риоя кардани ба ҳамаи намуди боғҳои интенсивӣ ё ки суперинтенсивӣ тааллуқ дорад, мо мухтасар гуфта гузаштем. Мин баъда корҳое ки тавсия дода мешавад, корҳое ки бунёд кардани боғ, ҳатман ба деҳқононе ки ният доранд ки боғҳои суперинтенсивӣ ки интенсив дорад, ба мутахассисони соҳавӣ муроҷиат кунанд, ниҳолҳои беҳтарин интихоб кунанд ва риояи қоидаҳои агротехникӣ барои гирифтани ҳосили фаровон муроҷиат кунанд. Барои ин ба шумо кӯмак расонда метавонад махсусан олимони институти боғпарварӣ ва сабзавоткории Академияи илмҳои кишоварзӣ дар вилояти Суғд, худи мана ҷамъияти масъулияташ дорои масъулияташ маҳдуди витаминҳои Тоҷикистон, мо имконият дорем ки дар асоси таҷрибаҳое ки мо бунёд кардем дар ноҳияи витамин 5 гектар боғи суперинтенсивӣ ба одамоне ки хоҳиш доранд ки нияти ҳам хеле боғҳои суперинтенсив кардан дорад, мо кӯмаки худро расонда метавонем. Оянда мо нақша дорем ҳамин парвариш кардани бунёд ва парвариш кардани боғҳои интенсивӣ, суперинтенсив, себ, зардолу, нок, олу ва дигар намуди дарахтони меваҳандиҳандаро ба шумо пешниҳод мекунем.